дар пайи номусоидии ҳаво ва офатҳои табиӣ таи 3 рӯз аст ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ва чанд деҳаи ноҳияи Айнӣ дар инзиво қарор гирифтанд. Сокинон мегӯянд ҳангоми бозгашт аз Хуҷанд ва Душанбе дар назди деҳаи Вешабдар монданд ва мунтазири боз шудани роҳ ҳастанд. Ҳамин гуна рӯзи гузашта садҳо ронанда ва мусофирони шоҳрои Душанбе Хуҷанд аз таъхир дар корҳо барои бартараф кардани кӯҳпораҳо изҳори нигаронӣ доштанд. Ба дунбол ширкати АРС гуфт, қисматҳое ки сангреза баста буд боз шуд ва ҳоло ронандагон метавонанд аз ду самт ҳаракатро идома диҳанд. Дар айни замон ширкат ҳушдор дод ки ҳангоми ҳаракат ронандагон бояд ҳушёр бошанд. Тибқи иттилои АРС дар бисёре аз қисматҳои шимолии роҳ барфу борон боридааст ва хатари селу сангфароӣ хеле зиёд аст. Тибқи маълумоти расмӣ дар офатҳои табиӣ ҳафтаи охир дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон 5 нафар ҳалок шуданд. Дар натиҷаи боронҳои сахт 6000 нафарро аз рӯстаҳои осебпазир ба маконҳои амн кӯчониданд.